салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. Як хабари бениҳоят хуш дорам, хабари муҳим аст. Видеоро метавонед аз аввал то охир гӯш кунед ва класс монед, яъне лайк монед, то ки видео паҳн шавад, дигар ҳамватанони мо бинанду истифода баранд. ба шумо расонданиам ки роҳбарияти Татаристон ва роҳбарияти Минстрой, яъне вазорати сохтмон дар Федератсияи Русия ва палатаи савдои Федератсияи Русия пешниҳод ба президенти Русия карданд ки мо ниёз ба муҳоҷирон дорем ва муҳоҷирон иҷозат дода шаванд, сарҳадҳо кушода шаванд, то ки муҳоҷирон ба Русия биёянд. Сохтмонҳои зиёд оғоз шудааст ва дар сохтмонҳо кор кунанд. Ҳам ба манфиати мо аст, ҳам ба манфиати муҳоҷирони, яъне ки хориҷиён аст. барои ҳамин пешниҳодҳо карданд ва роҳбарияти давлати Русия ин пешниҳодҳоро қабул кард, таҳти баррасӣ қарор дорад ва инчунин роҳбарияти давлати Русия, президенти Русия мехоҳад ки аз дигар давлатҳо, яъне ки нафароне ки касбияти хуб доранд, мутахассиси хубанд, метавонанд ҳамроҳи оилаашон ба Русия биянд. мо онҳоро имконият медиҳем ҳуҷҷат кунанд ва кор ва фаъолияту зиндагонӣ дар Русия кунанд. барои ҳамин ба нафароне ки ба Русия омаданият расонданиам ки айни ҳол ҳамин пешниҳодҳо таҳти баррасӣ қарор дорад. мумкин ки рӯзҳои наздик қонунан ин пешниҳодҳо баррасӣ шаванд ва эълон карда шаванд ки вуруди, яъне омадани муҳоҷироне ки мутахассиси сохтмонанд ё дигар мутахассисанд, онҳо метавонанд ки аз сарҳади Тоҷикистон гузашта ба Русия биянд. Русия онҳоро қабул мекунад. барои ҳамин ба шумо расонданиам ва шумо метавонед ин видеоро бинед ва ба дигарон расонед, то ки дигарон мумкин ки ҳуҷҷатҳои онҳо агар ягон камбудӣ бошад, тайёр бошанд, ҳуҷҷатҳои худро тайёр кунанд барои омадани Русия, чунки мабодо эълон кунанд, баъд он вақт саросима нашаванд. дар амони худованд бошед. ба канали мо обуна шавед. минбаъд чӣ навигариё бошад, чӣ тағйироти иловаҳо дар қонунҳои Тоҷикистон ё Русия бошад, ба шумо пешкаш мекунем. саволҳо бошад, дар комментарияҳо нависед. класс монед, лайк монед, то ки видеоҳо ба дигарон раванд, дигарон низ истифода баранд. саломат бошед.